Дар комментария мара як чӣ навистанд, ки дар комментария навистанд, ки иншоалло мо рӯзеш мешавад, ки мо шуморо меқапем, мекушем, мо сарои шуморо мебирем, мо ихалӣ мекунем, ихалӣ мекунем. И чиз маълум ай, бародаро, и чиза ҳама медонад, ки шумо ҳамун бе ҳичи шуморо гурӯҳи террористикӣ вай кардагӣ нестанд, эълон кардагӣ нестанд. Шумо ҳамун террористои, ҳамун одамкушое ҳастем, ки на самом деле агар давлат ба дасти шумо ғалта, шумо ҳамаро мекушед. Шумо ҳамун одамкушо, ҳамун қотило, ҳамун террористое ҳастем, ки шумо худтон ба даҳани худтон дар ҳамун комментария ҳамин чиза вай кардестен, бигем, рӯйшод гуфтестен, ки мо шуморо рӯзиш меша, ки ҳамата мекушем, ихалӣ мекунем. Шумо ҳамун чиз ҳастен. Но иҷа агар дора, агар барое ки и давлат бесоҳиб нест, ба дасти шумо сагбачаҳо намеистаи. Давлат ҳеҷ вақт ба дасти шумо сагбачаҳо, ба дасти шумо террористои ҳароми одамкуш намеғалтаи давлат. Так что ҳазор ҳазор намуд видео кунен, ҳазор намуд видео, ман 2000-и дигар видео шумода ответ метам, ба факт, далел, ба доказать мекунем, ки шумо ҳамун террористое ҳастен, шумо ҳамун одамкушое ҳастен, ки шумо именно қатли мардуми тоҷика мехоҳед. Инами любой законе, ки дар шумо маъқула, агар ҳамун закони шумо дар халқ вай боша, туғрӣ нагира, шумо вай қатл мекунед. И чиз уже ба ҳама.